рӯзҳои сешанбе ва шанбе гуфта мешавад, ки муддати ин парвоз аз шаҳри Душанбе паспорта иваз карда биёй дар назар дошта бошед. Салом тамошобинони барномаҳои Сормон Сафаров. Информатсияи нав оиди парвозҳо ба маълумоти шумо мерасонем. Дар видео лайк гузорем, бо диққат тамошо кунед. касе ки мехоҳад бифаҳмад патентиш сӯхтагия ё дарба задани ҳаст, номери WhatsApp мебурояд, бинависем, проверкаи патент мекунад. 21,000 патенти муҳоҷирора Россия аннулировад кардагия. як бор бинед. оғози парвозҳои мустақим байни Душанбе ва Пекин. тақрибан як моҳ пеш информатсия баромадагӣ буд, ки миёни Душанбе ва Пекин бояд парвозҳо роҳандозӣ карда шаванд ва хушбахтона оғоз мешаванд. шурӯъ аз 16 июн парвозҳои мустақим байни Душанбе ва Пекин дигар бора оғоз мегарданд. парвозҳои ҳафтаи 2 маротиба рӯзҳои сешанбе ва шанбе ба назар гирифта шуданд. оҷонсии ҳавонавардии шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад, ки ин тасмим дар пайи сафари президенти Чин ба Тоҷикистон дар соли 2024 ва дастуру супоришҳои роҳбарони ду кишвар дар робита ба зиёд намудани теъдоди парвозҳо байни пойтахти Тоҷикистону Чин ва кушодани хатсайри нави ҳавоӣ байни дигар шаҳрҳои ду кишвар сурат гирифтааст. яъне гуфта мешавад, ки аввалин бор парвоз миёни Душанбе ва Пекин соли 2016 кушода шудагӣ буд ва мутаассифона соли 2017 аз сари нав маҳкам шудагӣ буданд. ва хушбахтона гуфта мешавад, ки боз дар соли 2025 парвозҳо миёни ин ду шаҳр роҳандозӣ карда шуд бо дастур ва супоришҳои президентҳои ду кишвар. хоҳишмандон аллакай метавонед аз рӯзи 16 ана ҳамин моҳ шумо метавонед чиптаҳоятона харидорӣ кунед ва ба Пекин аз Душанбе сафар бикунед. гуфта мешавад, ки муддати ин парвоз аз шаҳри Душанбе ба Пекин зиёда аз 5 соат мебошад. зинда ва сарбаланд бошен. ин буд информатсияи мо оиди парвозҳо. комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. касе ки дар Россия документ надошта бошад, границаи Қазоқистон бихоҳем бигзарен, одамҳои 100% бовариноқатӣ номерошон мебурояд, занг занед, граница мебарад. Одиночка нависонда. Ассалому алейкум акаи Соромон. агар ВНЖ дошта бошед пеш аз сафар ба Русия ба қайд гирифтан дар кор ё барои ВНЖ-доро дахл надорад, лутфан ҷавоб диҳед. ВНЖ доштагиҳо касое ки корҳои дипломатӣ қатӣ мераванд, касое ки мигратсиони гости қатӣ мераванд, ба он нафарҳо тааллуқ надорад. Голден нависонда. Салому алейкум рад. ҳамин нома дар реестр бошаву паспортат срокаш тамом шуда бошад. аз Россия хези ватан барай, бозгаштан аз бо Русия оё мешавад рафта? паспорта иваз карда биёй дар назар дошта бошед. бале мешавад, лекин вақте ки паспорт иваз мекунед, шумо сабаби ҳамин иваз кардани паспорта дар аэропорт хушрӯ фаҳмонда бутонед, ки иваз кардани паспорт бисёр вақт метавонад шуморо аз рейс бигардонад. Амирхонов нависонда. салом ака. без симкорти Россия чӣ хел регистратсия кунем? регистратсия чиро дар назар доред бародар? амушам бинависон. як нафари дигар нависонда. ассалому алейкум. илтимос ба саволи ман ҷавоб диҳед. ман дар Питер ҳастам. регистратсия ва патентам охири август тамом мешавад, вале охири ҳамин моҳ ба Тоҷикистон як моҳа рафта меоям. регистратсияи ман нобуд мешавад ё ин ки не? ҷавобро интизорем. бале, ҳамин ки буромадӣ аз сари нав ба Россия сафар кардӣ, бо аз сар регистратсия мекунӣ. як нафари дигар нависонда. салому алейкум. мо дар Россияем. мо чӣ хел мекунем? барои госуслуги дар назар дошта бошем, касе ки дар Россия ҳастен, мехоҳем дар госуслуги регистратсия кунем, шуморо ҳам мисол мекунем, ки аз ҳамунҷо регистратсия кунем. ҳамун сайт медурен ва регистратсия мекунем. як нафар нависонда. салом ака. ӯ приложенияро якиҷо скачат кунем барои QR-коди госуслуги. худо хоҳад дар видеои оянда ҳамин масъаларо ҳамаша нозукиёша як бор дигар мефаҳмонем. интизор бошем бародаро. Анвар нависонда. салому алейкум. барои вайни учёт гап занем. намонем чӣ мешавад? касе ки паспорти российский дорад, агар тибқи тағйиротҳо бигем, вақте ки паспорти российский доштагиҳо хичона дар учёт намонанд, мегиранд, мисол паспортҳошона аннулировать мекунанд. ин як даме буд, ки як рейд кардан, сахт проверка кардан ва ҳозир фикр мекунам уха ба назар намегиранд. боз Шамсиддин нависонда. ассалому алейкум ака. регистратсия дар госуслуг аз 1 сентябр мешавад, только фақат дар Москва мешавад ё дигар вилоятош?
регистрация дар госуслуги аллокатсия рӯй кардан. Бешакӣ раҳмат. Регистрация дар госуслуги аз 30 анами моҳ мешавад ва дар тамоми шаҳрҳои Россия чиз ба назар гирифта мешавад. Наимов нависонда. Салому алайкум акай Сорбон. Додани ман моҳи июн 27 медрояд. Ай призифи тирамоҳӣ озод мешавад ё не? Бешакӣ раҳмат барои маълумот. Бале, дар призифи тирамоҳӣ озод мешавад. Бобоҷон нависонда. Салом акай Сорбон. Мегуфтен ҳозир вазъиятҳо чӣ хеле дар аэропортҳо? Вазъиятҳо чӣ хеле ки буд ҳамун хел истодагие. Мақсад ки тафтиши документҳо ҳозирам ҳастай, проверкаи телефонҳо то ҳозирам ҳастай. барнома имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Зинда ва сарбаланд бошен. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com